мақомоти Тоҷикистон аз афзоиши таваҷҷуҳи ҷавонон ба ислом нигарон аст. дар Қирғизистон истеъфои президентро талаб доранд. дар Хабаровск амали террористиро пешгирӣ карданд. муҳоҷири меҳнатӣ дастгир шуд. غیرقانونی دینی جمع نامداری نوبالغان و دیگر شهروندان به قید گرفته شده است که ما باید дар нишасти матбуотии додситони вилояти Суғди Тоҷикистон Ҳабибулло Воҳидов дар ҷанбасти нимсолаи аввали соли 2020 изҳор кард, ки мақомот аз афзоиши шумораи насли ҷавононе ки исломро меомӯзанд нигарон мебошад. ӯ қайд намуд, ки агар дар ҳамин давраи соли 2019 дар минтақа танҳо се далели гӯён ҷалб кардан ба омӯзиши пинҳонӣ сарфи назар аз мамнӯъ кардани мақомот ошкор шуда бошад, дар нимсолаи аввали соли 2020 чунин ҳолат ба 11 ҳодиса муқаррар шудааст. Воҳидов гуфт, ду чунин ҳолат дар шаҳри Хуҷанд, Исфара, Панҷакент ва Деваштич ва як ҳолат дар Конибодон ва Ашт ба қайд гирифта шудааст. Алайҳимуллоҳо барои ҷалби ноболиғон ба таълими ғайриқонунии динӣ мутобиқи моддаи 474 қисми 1 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон парванда оғоз шудааст, гуфт додситони вилояти Суғд. گرفته شده است که ما باید نسبت این حالت‌ها چاره‌جویی کنیم و پیشگیری نماییم. мушоҳидон қайд мекунанд, ки бо вуҷуди мамнуиятҳои мавҷудаи мақомот ва ҷазои таҳдид дошта, аз масъулияти маъмурӣ ва ҷарима шурӯъ карда то ҷавобгарии ҷиноӣ пешбинӣ шудааст. бо вуҷуди ин сокинони кишвар кӯшиш мекунанд ба фарзандони худ дини исломро таълим диҳанд. инчунин бархе аз пешвоёни динӣ бо вуҷуди таҳдиди ҷазо аз таҷрибаи таълим додани ислом ба насли ҷавон даст намекашанд. سپس دادن تعلیمات دینی رو من از سال 2012 از نو дар Қирғизистон сомонаи дархостии Change.org баста шуд, ки он ҷо муроҷиатҳои дастаҷамъонаи шаҳрвандони кишварҳои мухталиф ҷойгир карда шудааст. истифодабарандагони сомонаҳои иҷтимоӣ гузориш медиҳанд, ки аксари операторони алоқаи мобилӣ дастрасии сомонаро бастаанд. аз ҷумла 16 июл операторҳои Мегаком ва Билайн, инчунин провайдерҳои интернет Акнет ва Хомлайн дастрасӣ ба сайтро қатъ карданд. ин пас аз он ки веб-саҳифа ариза дар бораи истеъфои президент Сооронбай Жээнбековро нашр кардааст, рух дод. Мы говорим лишь про их поступки. Плохих поступков со стороны чиновников в последнее время действительно хватает, и об этом пишут все СМИ. хабарнигори хабарҳо барои даровардани равшанӣ ба ҳодиса бо рӯзноманигори маъруф аз Қирғизистон Перизат Қирғизбоева суҳбат кард. В Кыргызстане сложилась весьма... дар Қирғизистон вазъияти бад дар робита бо эпидемияи COVID-19 ба вуҷуд омадааст ва ин мустақиман ба амалҳои номатлуби мақомот рабт дорад. дар ин замина дар байни аҳолии кишвар норозигии зиёд ба вуҷуд омад, ки боиси пайдошавии муроҷиатнома оид ба оғози тартиби нобоварӣ ба президент гардид. бастани сомона аз он шаҳодат медиҳад, ки мақомот аз рушди ин ташаббус, ки оқибат ба истеъфои президент оварда метавонад, метарсанд. бо бастани ин сайт ҳукумати кунунӣ дарак медиҳад, ки бо роҳи сулҳ иваз кардани ҳокимият имконнопазир мебошад. ҳамин тариқ ҳукумат метавонад аҳолиро ба усули маҷбурии тағйир додани ҳукумат тела диҳад, алалхусус аз он ки мардум дар ин кор таҷриба доранд, иброз намуд хабарнигор. ФСБ Русия видеонавори дастгиркунии гӯён террористро нашр кард, ки гӯё ӯ дар ҷои ҷамъиятии шаҳри Хабаровск ҳамлаи террористиро омода карда буд. шаҳрванди яке аз кишварҳои Осиёи Марказӣ соли таваллудаш 1988 дастгир карда шуд, ки бо супориши роҳбарони терроризми байналмилалӣ қасд дошт бо истифода аз силоҳи оташдор дар ҷойҳои серодам амали террористӣ анҷом диҳад, ба хабарнигорон изҳор намуданд дар ФСБ. дар видеонавор дида мешавад, ки боздошт дар яке аз саҳни ҳавлӣ сурат гирифтааст. мардро аз нақлиёташ берун карданд ва пас аз он дорои халтаи худро ба замин баровард. дар он якчанд шиша омезиши оташин, парчам ва корд мавҷуд буд. Вчера произошло событие, которое напугало часть хабаровчан, которые не понимают, что такое постановочные теракты и постановочное предотвращение терактов. коршиносон ва рӯзноманигорони мустақил дар хусуси бофташавӣ фавран эълон карданд.
ҳатто миллатгарои машҳури рус Дмитрий Дёмушкин бо вуҷуди ақидаи худ ба ин боздошт эътимод надорад. Дар саҳифаи фейсбуки худ ӯ мегӯяд: «Ман як марде ҳастам, ки даҳҳо маротиба аз ҷониби хадамоти махсус боздошт шудам ва ба бисёр чизҳои аҷоиб шоҳид гардидам. Аммо аз рӯи шарҳҳои дар зери видеонавор буда маълум аст, ки ман танҳо нестам. Он чизе ки мо мебинем ин аст, ки ду корманди хадамоти махсус бидуни аслиҳа ва зирехпӯш дари нақлиёти террористро мекушоянд ва ӯро дастгир мекунанд. аҷиб аст, агар он дар баста шуда бошад ё аз он ҷо тирандозӣ мекарданд, магар онҳо террорист набуданд?» ғайр аз он дида мешавад, ки қувваҳои махсус ҳангоми дастгиркунӣ ба ронанда даст нарасонданд. Пойҳои ӯ ба навор афтиданд. Нақлиёт аз дасти рост аст ва ӯ ҳангоми сабти видео ҳамеша оромона нишастааст. тирезаҳои пушти нақлиёт пурра сиёҳ карда шуданд. кормандони қувваҳои махсус наметавонистанд бинанд, ки дар дохили нақлиёт чӣ ҳодиса рӯй дода истодааст. акнун диққат намоед, кормандони қувваҳои махсус ба террорист пешниҳод мекунанд, ки ҳама чизеро, ки дар халтааш аст, берун кунад. ана барои ту террористи исломӣ, ки омода аст дар ҷиҳод бимирад, менависад Дёмушкин. Друзья, теперь давайте посмотрим и пообсуждаем здравомыслием. Вот смотрите, для чего они это делают? Правильно, для того, чтобы запугать и так уже пуганный народ. Смотрите, 6-й день в Хабаровске происходят митинги, и я уверен, это будет дальше и дальше, пока они не достигнут. ҷолиби диққат аст, ки баъзе фаъолони мухолифини Русия пеш аз зуҳури ҳамлаи террористӣ фавран пас аз оғози намоишҳои оммавӣ дар Хабаровск пешгӯӣ карданд ва қайд карданд, ки хадамоти махсус аксар вақтҳо чунин услубро истифода мебарад. ёдрас мекунем, ки дар Хабаровск 10 рӯзи охир тазоҳуроти зидди ҳукуматӣ, ки пас аз ҳабси губернатор Сергей Фургала оғоз шуда буданд, хомӯш нагардидааст.